Best Rap Stars Records. Dushanbe Production. Даимо байни чия битнес тамашаи бисартай кию надора ақл ба даби дагонай бартай кию надора сатрта ю ибратгирӣ кию надора сабр ки ту сабра ёд гирӣ дамаи байни чанд вале ту як дамай бекароли ту даме часп ба ҳама ту вайфаи бепароли да дили ҳама ҳасти лек барои ҷо додане ҳама мехоҳад қатил будане ки қатил мондане ҳар шаб да ҳар хонаи люкс да таги ҳар мардаки бо саҳара пиядамой бо да як хонаи бардаки драги фиёна инаки просто наоборот урӯз хушрӯай шавлати шаб хушу рӯзо урӯз баъди шуштани макияж баъди кандани нарашка тирай танада бля қиматая мукамляшка ты бля арзонтари даже ай формаи танада то кентой ма медонам ты чанд хол дори танада дига интизор нести принсаба беликон ты ҷамка дести бабло операция силикон ты мехоҳи модел бушай ба стили на фигура секси ты мехоҳи як хелешай касе бинат хоҳа бести ты мехоҳи як селфи ты дем накун на интернета да чиво шидан мехоҳи возбуждат кuni патентам ты хат зади ай ҳаёт туи дабали карная интихоб кади музон клуби кайфа кальяна орзуҳот нижи нуля набарад то раҳи дура ты даи интихобат саха шибка кади дура дагоной ты доран интереси либоси детски ты олям да интереси помада в ботекси дагонот ресторан барои туи мекован ты кальянко ошука дарафтеста ты ягон ёбринавё ты да ягон зара меҳресам рай мегаштаги да лиш бибоша расчётка на столи мешиштагита катаги накрд долга на места хушруги рӯи дурус пастаки кор миёй ба таҳтаги ҳуи туи дорзуи духтаракир буд ки рехчу барги зарде ты рафти в номат да дилам истод ранги дарде катаги накрд долга на места хушруги рӯи дурус пастаки кор миёй ба таҳтаги ҳуи туи дорзуи духтаракир буд ки рехчу барги зарде ты рафти в номат да дилам истод ранги дарде ҳамин саҳнаи театри пеши чашмои ту нате шашанский барои чанд мои ту хотири мане хотири худат худта ҳайф нака шунида ду комплименти дурӯғша ту кайф нака смсошта ту асату ширин ту милашка мегуфт ки нақсид мебинам дига дихта ду дилашкат был ҳавасай ошиқ нест ман намегум лоиқ нест неки ранги ман барои арзиқии ту зиқ нест ичияю да суми букети розае дода ки ду ошиқи хушругитай намекина одатат бовараш нака нагиим шаб ҷавобай хонато нашида мошинара буда гӯшид афсона хон живой мерем мега небугу охир да масти охир да таги пор мекна гарчи ози рӯи дасти срак ором намекина дурӯғай нахи парто мезани бад ягон корда намекуни парво жиба барои як гул ты дармети гулзора саҳар мехези мебини пастели лола зора чиба барои як шав месӯзи ояндата бад пага бордай хидр мегири шанси зояндата ты уда шанс нате дар дода шансои хидта олиёши номизан намезе баде дихта надида фатай сафед кудакера ты кафанака медони дига намия наши хитафанака унеста тоқа қиртақ ба чашмоварам кора ҳичка хид накад неки шикам мекунад дам ба киртай ки шоду шиками дамад ноаяни дихтара мефаҳмад таксикоз мекунад палёни кора хид кад дегонат ба дегонай дегонат фаҳмид бадам сояй пушти домтон бадам сояй баргида отадай ғарибӣ ваъда када амакид ма биюма микелини ты ай дода главзи марди калоноди десан чақчақи туи дихтарака ай дихтарак мондаги ай байни дитара шукада шарманда шидана ҷидо шидан айшу ёки пешаки шарманда шидан накадашу дихта чашма пӯшид коре кард ғалтона кӯдака пеши сад дӯста душман сархам кард талаб кард кӯмака ба даромад хостгорда розигӣ дод ту яниқай ҳама хирсандаю фақат дихтарак зиқай ҳама кор рафтесе по плану неки дилсиёҳай дар ҳаёти навқадами ҳаром бахта иҷидоай багай дига ту имрӯзи данико розигӣ дод сумас духтур духсе чор рӯза гаранти дод салону макияж патару сахишрӯай дихтарак зиқае неки имрӯз ханда зебиюай қошои чиндаги бӯи духитани маҳин ҳама 100% неки пардаи номус кандагӣ шабача ба сад умед дарах пеши ярус мия
пеши ояндаш да байни душманам дӯст мия кентои шаҳр тайёрӣ дидастам пояндоз гиран очаи шаҳр тайёрӣ ки келина пешвоз гира пояндоз карнай да балханди чочала да падносай ҳама хирсандӣ дорад да дили духтарак аросай шаҳр расид кӯчаи арӯс да мошин мета сигнал и арӯси ханда зеб мехоҳа бикна гирья шаҳр комнатай арӯс мебаран ки то ки бараш галстук шароскадеста кентиш шаҳмарди бараш медроя хона духтарак мебинам мемона шокда ки пеша шақати шаҳмар бидак да як ҷока шаҳмардаму бачаи бид ки шав бурдушаи хона живой музика у страйк бад пагашта баҳона шаҳмардамуе бид ки қатиш хов кад якм бора шаҳмардамуе бид ки ҳайё чакати типора ҳардуш нигоҳ дора якдигара ву ҳардуш айрона шаҳмарда дила бугум зиндагиш мешав вайрона нагум пеши иш номардам бугум пеши уш номар ё ҳаёти дихта месӯза ё ки ай брати ма шаҳмард наметона туя давом дода дихта шохайда ҷош наметона салом дода шаҳбача ба пеш қадам мемона ва шаҳмард қафо арӯс барои гилгирия то даст намекна дароз падар биё дуоте дихтар табики равон шаҳмард да лави дарай ба сари вайрон арӯс тарсида подружка када ба пеш монд як қадам овози шаҳмард баромад брат бес як дақиқа муҳоҷирони муҳтарам, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро доред, ҳатман аз тарафи мо ҳамчун бародарони хайрхоҳи шумо тавсия дода мешавад ки ба рақамҳои зерин муроҷиат кунед. Акай маъруф 10 сол мешавад ки ба ин кор сару кор дорад. Шуморо аз Москва гирифта то сарҳади Қазоқистон бурда меорад ва мушкили бо ҳуҷҷати шуморо ҳал хоҳанд кард. мошинҳояшон бар ҳаво замонавӣ занг занед ва сафаратонро ба амри худо идома диҳед. худованд нигаҳбонатон. ҳиссиёти ман механҷа дилане ки гап дане гапи дурӯғ да бовар дорӣ ви гапи як дане да орзуотак дар рӯи дига кас диди мадане орзуҳои ма дар рӯи ту намебуд мерафту магане ма тира хита дӯст медорам ҳатто беш аста неки дафонию пацан ма ҳози бешансу меҳру дӯст дорид ба ура шансу ба мара мечта ма маҷнун ма фарҳод мара меё ту ҳичка и масти ғамзадара ғами ту зада маст кард гили калон кардаша имшаб дига кас даст кард э дили дари дайма э дили лахлахи ма ором бошад дига намерасам маблағи ма чашми ура ҳуй када ранги дига ҷои ҳуюш дига намонда орзуи фатаву фарзанда туюш дунёра ай дига тарафдид аки тамом уфамид мазаи кайфати ишқада дилат мон ҳар шав пеши оинада зулфош давона шонара ту ҳар шав ба ёди зулфош бидавон шоҳонара шонара ай қафош серамро дастоли бипа ишқи ту дано дар коре тока хитада дилтаю дига интерес надорам ишкаву харгушак дауда каталог бубар вибркна та пушака мешина салони класс на разрешение никотин синни сол надора фарқ главни боша господин хастагӣ мекуша дилат мега қастагир неки лучи сарыште айрӯи суратш дастагир сатагӣ ба ёду шаршав дига намекна ором чихе ором шам вақте да ёду миёя кором так кадан да тепадес провожат кадан ба старек ҷонхона бадро химнека лави тире занаес рӯи дигаша нигоҳ наки урашк мекунда как будто румолдозу мози дидан намеша рангирута фигура раба либоси тан гирифта рангаш кард миҷаву муш калтабад бар гирифт нарашкаш кард мугладка чашмо подводка дилу шобчижит у листои тай барашка хита ба дастги мужик у гили даст ба дасти бебура сартерава сурати гузашташа бимега ки дарде мара гузашу даврае ки майдаакет да хона буду чен меҳриш як дона буду чен хидиш як дона ба рози ранги у пирай ҳар шав да ҳар гардиш гузаш давре ки мардака нигоҳ кунад да мардиш да пасубка шози нигоҳ мекунад қиссаша ишқи ёсира намехом гуфтан қиссаша и дили пири ялама намехом кафондан да мошини ишқ меҳра наштондан даже қафон да ишқози сурати самониву сурати якала да барат боша ҳе бугу баханда мегалаба ишқа аввал коғаз ба дуруниш хати ошиқӣ дош ишқо зираб коғаза просто коғази сурат дора ки ичхели дил дора ишқа аввал интихоб дош озирам интихоб дора ки ичхели мошин дора ози ба ҷои хатсун ба ҷои дилмошин ози суду талоқ ба ҷои қаҳри боштӣ ишқ не ошиқ дар кор мешада вақтҳои мушкилат ишқат ҳами бошам ма туф кардам да дрони дилат
Скайсат параси мода комментария закрепить, когда гейяк X распилительный. PTG Records Sean MC دختر کوبادی جی داشیدن ایشو چشام نمونه یک چند قد صورت با فتح بود روزی توی یک چند روزی کیف خوب خرسندی یک چند قد وقتی اول دا کاوالیرو بسیار неки бачи бади туйданав хонадоро зиндагии сознесостини киртай дихтачени забонуш дарознес фикри зиндагӣ надоран бисёриш конкретни туй фата салон макияж барои селфи хиштомануда модарнес шубаном шуай катаги шеруи миллион барои ки хишруай зиндагии кӯтоҳмуда ҷудоӣ бад развода як фарзанд дада зиёда шикам тамому озода хонаи модар меоя тамому сарҳуя ё чаба обрӯай хонат рафтам ту диди туйма тамом дига корум нагима зиндагии хидмай тоқат намекади да ҷои ма мебиди хитам якчанд вақати модар бад квартирая дели бад мӯи сар калта бад формачои модели бад контакти телефон пири якакива кахонай аввал да официантка дар ягон тараф хона бачи дар кор аст дарекс вақте тай хонат мерс меоя бачи дар кор вақте сум ай бекори мия бачи дар кор да хона тоқа шиштан шабона вақте аюда бесе бесум как дора ҷавононда ё беше балангонда ё манхэттен раялда вақте барои як номри телефон бесумета калянда бачи дар кор дигона ки мегуфта громолдоз вақте дигонай намега ки укладка мезе басоз уже маникюр уже прическа форматюга уже сатвоез монанди занаки бешуда уже каждый шаг да чанамуд мошин места пешеш уже дар кораш лес ёрдами хонавода хешеш кӯдак хонаи момашта и хонаи дугонашта бо як рӯзи дига шамшид саршид вақти гаштан ба тез залишидан мегира номери дасти бад контакто аҳмади лексус бежани такси зихтарак роҳат кадестай ба ҳаёти тоқа гиш ҳар шаб хоҳай қатъият пацани мехостагиш ҳам кайфи хиша меёба ҳам дахот неки то охира ҳамихе биравӣ ту нахот то охира ту давом бити кайфота нахот худован надидаста боша рафторота ту рӯз ба рӯз шукуфтасти ай гулдам хушрӯтари барои ту ҳар шаб ҷанга рехтагие муштарӣ худ ба худ фахр кардам мегӯй шуд нарасид ба қадрат ина пира ёдаме ки тило реза ба қадрат моҳо гузашта соло ту ойлам маму хушрӯӣ ойлам харидорат бисёр ай хушрӯӣ бешӯӣ неки рӯз ба рӯз да гӯши дахил овоза мераса рӯз ба рӯз уже пацано ай ту метарсад ту ҳайрон мешаи ҳолат мешавад нафорам о ту ойлам хушрӯчаи ойлам ба ҳаму формат неки чиба ай ту дурӣ мехоҳам пацано там хурда да сарат ғамат мета ҳамин савол бовар ки пушаймон мешаи ай ҷудоӣ ву развод агар дар ҳамин саволот биёвӣ ҷавоб мехоҳӣ серьёзна ман битиюм ҷавоб тақати ки гузарондаӣ медонӣ шабота байни пацанода овозае ки ту титу пити байни пацанода овозае ки ту спиди Free Boys Records Dushanbe Production. асри бисту як ишқи қиматин тими бесун смайлик ба ҷои табассум духтарои бенози наглиди чашм фақат да ҷеб фақат да фикри грет духтарои хушрӯй беҳусн бенур ба макияж дилам мебари ҳақиқаш ҳамаш мега ошиқам неки ай ишқ дуран асри бисту як дихтам мековасум бачам фигура ишқам ранги қимор шид сумдори ишқбозӣ ки камбағал да тай дом қати пацано контрбозӣ ки комплимент романтика намегезара дига надори хаб доштагӣ варақ зана биёва дила дихтарак номуса гум кард бовар ки даже зиқ нест просто очаша фамон очашам даже зид нест ғуломи кайф шида ба кайф шида насир ба худо қасам дил месӯзад да пацанои зангир шаво да дискотека ҳама дихтарако ёш да чиво мастай ки ростам еста да пошт
Да чего хшово нозе кандилет омаша намедона кыджа мера хатики хомаша бачхена капака салспиде сифи стрипита шапкати чакас бдамедона ховай тита пита куда катится мир куда катимся мы и поколение хиол мекна намера тай замин бо мора киштаги алком мебинем ки да пышти балкон бегон хет вуджуди шамол дарах мечим баша бо дига чи гап занемо одамой одам соза чи насият кнемо хи калоной пуфак боза бо мора киштаги и кайфом мебинем ки да пышти балкон рахрувако бахлашка шиков бордоранда хоп молодежь ояндай ватан кыджойте ояндахай молодежь кайфи наркоман токая пояндай брат дига интизори насли солим тнабе омиля да шикам кудак да дасаш сигарет то чанде ниго кунам сарома дард мегира пацан бе интерес тава калбахи дозан мегира шабачаҳои ноумед арусои нодехта ай фитуют тамошо ай фи қалинги сухта тикток инстаграм ютуб и асри 21 дехта ай хона набромад неки ҷаҳон дидай гири пошиқи дили санги кард хори бача бдмишт мара маста банги кард кента маҳли масҷид буд кента мози барига чихе назанам вақте чанд бор қапидам ғарида у калон шид фами ҷои булбул неслона изохда дидлайки бисёр мета селфи да гелик чемай бохда дичан азора просто вад ресторани кафеда дид ки фоида доштай макияж да уруи сафедак лад хулоса баровар нахрем удо паренеки фақат як гап дора хонада биши берун набро бад хулоса баровар нахрем удо паренеки фақат ходок биёраш боғи пишти хона бараш айфи 101 роза якча надоде модарда натури ишқ метонистай номард бикна марда айфи 101 шабки рӯзи таги хонада кош якча хонада мебда модар мешид роҳаттар ҳайфи умри ҷавонам садайфи умри ма ҳамсафарам ними роҳ кадим кай диди зулми ма айфи оби рехтай ма бехи гӯли адирда гӯли худро маълумай куҷо мера у ахирда ту ниёз ба мана дошти ай борон ту об гирифти май ту чӣ хафашам кади чизе ёд гирифти расидан дар кор ба гапи бузурго ки узара ай зани ғарғар бируй аз он ки устоди у ғарай ҷои чи абиту нестай мефаҳмам зардинам ту калон шиди хонаe даки набуд мардина мардина бисёр буда набуд насиҳати падар ту ба нолиши модар таги курпа када сар гирья мекади зор зор ту уже калонаки ақлат мегирад даи корои шармандагӣ ба ҳеҷ кас салом алек несто чаю рӯз миҷозат пеши ҳамсояҳо шарманда буди рӯзи дароз ту ин рӯзора дида паса чо мефорад шу кадан мефорад хишу кадан фақат ба духи бу кадан модар шидаи кора бояд ай ту дур мекард ду бояд тира туй мекард на ин ки чаштаҳуй мекард бояд ай саршу мекард на ин ки хича шу мекард даёти хича шур мекард даёти ту хишу мекард ду хича шумру мекард афсӯс да пеши чашми ту корои ҳаму сабаб шид ки и кора чаши ту тира хонон лицейда дарсои иловагида не ки ту ай худу шод гирифти дарси зиндагита диди корхона барои савод ойли кам мета хушруро барои мачака шоколада қан мета ва ту зеҳна тез накарда тез кади нуки қошота сиё навис пур накарда сиё кади чашмота интихоб кади кофтара юбкара ву каблука муҳои сара гафри нинза чашмои кабута хонаи холӣ истод интихоб кади кучара аёча ёд гирифти кандани хурдани бачара да баъди ту задаш дад кардани танген старек хости ту не тираш дад кина даги хона да мерс хушругита ёфти гум када хушругии дерунта зардинай май биту нестара ҷазир кадан хунта раҳера интихоб кади оча да амура ҳаяй зани ғарғар бируй аз он ки устоди у ғарай
Records. نیمی شب بدار با سحر دکار درد نداره یگان جا نستی بمار خواب داری نکی فکر خواب کنی نمیمونن اولیک تمام شب نکی قرضا میمونن نیمی شب بدار سرت پالی گرنگه دکی ستین نسته سحر سومی بانکای دا دست سیگارت دا دیل آهی سرد یگان چی را دیگه کده نم شب خواب کبرد اگر هزاران مشکلات داری هیچ کنست بر تی خدا داری رزاقای بازور خواب کبرد با ایقا فکر زیاب ختمایی بکنی پتسن تی خدا داری رزاقای بازور خواب کبرد با گایت دا دست شای رنگی امروز دینه دا یمو طلب کمت داد نمیکنه مینت خدای تی رزاقای تی را حیات نمیبرورا برای خنده یگل آسمانی کلان نمیگریونه چنقای آمده دستت تی کدی نکی نشید خدای تی رزاقای سهر دیدی کی حل شد فرشته مرگ میآود آسمانم گرزی پوسکای مثل فرشته مرگ میآود فرشته رزقم هر دری حیات درون محکم باشه سنش بره چو حضرت یوسف سنی درای بسته بره اومد به الله بره ترم هوی میبینی قلفه خدای تم امو خدای حضرت یوسف های تو دست راک موندن براتی ما قرض دارد و گرجت دارن میگن مینویسن ای بولاد تو برای همین بداری نیمی شب دیل در عذاب ای خواب کبرد بمداد دخیزی خدای تو رزاقای بخواستی او دا بینی آتش نسوزه بنده بخواستی او زنده میمونی در بطی نهنگم کرچه در مکد مونن بخواستی او نبرم مکه بازور خواب که تنه او میدانه چیه پگه او در قهری بحرم رزقی کیر میکورم ایتا حتی وازی خیال داری کیو تره نمیتا برای کی گناهکاری برای کی زیناکاری برای کی دور بدی ای رهش برای کی گمراهی ما گناهکار و بخشنده غیری و رحمت نیست توبه و طلب که درگاهی و جای نومیدی نیست توکل به حق مودا معلومه فردای تو با همی قدر خطا با دوست داره خدای تو مشکلاتت یک باشه 10 باشه یا کی 100 اومد با همو که پگه دیدی آورده سبب مانندی کم بغله که در مسجد زار میگیریست مشکلاتی پولی داشتک برای هزار میگیریست در و بروی مسجد خانه یک وزیر بود باید پیش شاه میرفت اورم کاراش زیر بود اورم مسجد آمد یکم بار در حیات هر بار خواست دعا کنه آوازی کم بغل غم داد بلند طلب داشت خدا هزارم بده خدایا پیش دعا دارم خدا جوابم بده وزیر تنهایی خواست که خودش طبقه بسته دید که کم بغل ای خدا هزار طلب کرده سه برآورد هزارش داد گفت بگی برادر بره کم بغل گفت من خدا را گفتم نه اینکه تیره کم بغل نمیدونه کیه دبرش کی را میگه گفت سومیت در کارم نیست مرده خدامت اگر او خواه بد من صاحبی سومشم خواه وزیر ای خوابش خیزانده میاره پیشم